ассалому алейкум дӯстон хушомадед ба шабакаи мо дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони мма гап мезанем шумо бошад моро бо лак ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед мо бошад наворро оғоз мекунем дӯстон ба шумо ширкати шифофарморо тавсея медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсея медиҳем шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ барои дил барои дарди мушакҳо барои хунукзадагӣ равғани тозаи сиёхдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар онҷо фитабочка массаҷ ва ҳиҷома бе пул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои даруэкран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед дӯстон аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ аниқтараз шаби 14 ба 15 сентябр турнири uc-36 баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии ин турнир чемпиони вазни 61 кги uc шон омели камарбанди худро зидди довталаб мераб дувалишвили ҳимоя хоҳад кард ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни брайн ортега ва диего лопес мешавад боз дэниел зелхубер зидди эстебан рибович раул роса зидди cилн aоgи ва боз дигар муҳорибаҳо лекин дсто пеш аз худи турнир моу шуморо пресконференсия маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯба рӯ интизор аст ана шаби шанбе ба якшанбе бошад худи турнир ба фикри шумо дӯстон дар муҳорибаи шон омели ва мераб дувалишвили ки ғолиб шуда метавонад метавонед фикрҳои худро нависед мо бошад мегузарем ба дигар хабар президенти ташкилоти эса алексей ятсенко оиди муноқишаи анис ёқубов ва вартан асатран фикрояшро баён кард ман фикр мекунам ки ба наздикӣ маҷлис мешавад ва ин кори дар наворбударо баҳо медиҳем ман фикр мекунем ки дар онҷо аниқ ҷарима эълон мекунанд то охири ҳафтаи оянда и чизро эълон мекунем чунки чизеро ки дар он навор мадидум ҳамкорони мо ва тамошобино дидан фикр мекунем ки и аз принсипҳое ки мо пеш бурда истодаем берун аст ин кор ногаҳонӣ шуд лекин агар ки мо ягон чора набинем ва аҳамият надиҳем пас ин гуна корҳо зиёд мешаванд ва ана ҳамон вақт мо аз лигаи беҳтарин ба поп маа فارویم این چیز رو عقیق یگون کس نمیخواهد و این کرونا میگوزوریم مجلس میگوزرد و عقیق جریمه میشود هر دویش رو جریمه میکنن یا تنها ورتن رو این چیز رو بعدی مجلس میفهمید لیکن اگر شما فکری شخصی من رو فهمیدن خواهید فکر لیگا تکرار تکرر میکنون فکر شخصی من رو الکسی یاتسنکرو فهمیدن خواهید پس فکر شخصی من بوید که تنها ورتن از ساترن جزا داده و جریمه کرده شود چونکه او خود رو بعد از گرفتن توان نیست لیکن چی قرار در مجلس میشود ما دیرتر خبر медиҳем гуфтааст яценко ва дӯстон ман низ бо фикри ятценко розием дар инҷо гунаҳгор танҳо вартан аст ва танҳо ӯро бояд ҷазо диҳанд анис рафтори касбӣ карда ин муноқишаро давом надод агар ки анис ин муноқишаро давом медод пас фикр мекунам ки барои лига проблемаҳои калон мешуданд аз ҳамин сабаб лига бояд танҳо вартанро ҷазо диҳанд тобови ҷангувари вазни сабоки юси арманд сарукян гуфт ки бо кадом шартҳо рози аст ки зидди чарлз оливера реванж гузаронад راستی ما در قوازموی با اون نقطه گذاشتم ما فکر میکنم که او را با قراری همه دوارو شکست دادم در همه راوند ها بله یکم راوند پنجا بر پنجا بود اما دویم و سییم راوند یک طرفه با فایده من بودند ما او رو به زمین افتاندم ما او رو در ستوک زدم برای همین اگر ریوانش با او برای کمربند موقت شود پس برای من فرق ندارد برای کمربند مزید کسی که نباشد تیارم که موحریبه گزارون گفته است خاطر خاطرستون میکنیم که آرمان سروکیان در موحریبه چارز چارلز الیویرا با قرار نه همه دوارو غلبه به دست آورده بود یک دوار غلبه را با الیویرا داد آن دو دور دیگر باشد غلبه را با به آرمان دادند لیکن خود آرمان میگوید که باید همه دوارو غلبه را با امید دادند در همین جا دوستان نوور ما به انجام رسد فکر را قیدوتونانو ویسید حتما در کانال ما обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед